ما در دورت بگردم که شبها ناله کردم، نخفتی در برم بودی که ما آسوده گردم. به سر سایه بمانی کمی کن شادمانی، ما در دردت به جونم پای ما دادی جوانی. آی کسی جای تو را هرگز نگیرد، نگاهم کن دلم آروم بگیرد. به پایم داده ای ماه جبینت، بمیرم قصه هایم کرده پیرت. کسی جای تو را هرگز نگیرد، نگاهم کن دلم آروم بگیرد. به پایم داده ای ماه جبینت، بمیرم قصه ها. ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем нағзем. Иҷа подписчико рецепти ҳамин салата пурсидан. барои ҳамонқа ҳозир ман салат тайёр мекунам. рости гап чанда подписчико нависан ки мода бинависе. ман наметонистам нависта, барое ки او چیزی را که با چشمت میبینی با خواندن با شنیدن نمیشود. برای همین دوستان عزیز از ما امی سلاتی با بودرینگ گوشت تیار میکنم. انشالله که شما دا معقول میشود. خیلی شما مثال اویلاتون دیده با میتونه که محصولاتون بسیار یا کم بگیره. خیلی ما برای اویلای خودمون نمیقه گرفتم. اینجا 1 کیلو بودرینگ، 1 کیلو پامیدور. ما دا بالگارسکی намехран хама якта болгарский гирифтум, пиёз, чеснок. Агар чеснок бисёр бихӯре метавонед ки бисёр бидӯзе. ҳозир ҳамин сета гирифтам, неким ҳамин сета ҳам мода бисёра. шавҳарам намехӯрад чеснок. ба ина гӯшт, инҷа қариб ним кило гӯштай. хай ним килоай. ба бо хай навора тамошо карда мегиред. иншоалло ки бо хушрӯ карда мефаҳмонам ҳамаи нозукиёи ҳамин салата. ина дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидесте будринга ина меха майда мекунем. будрингои безебай калони пиршидагӣ бачам ай магазин овардааст. дигар хеле будринг қатӣ кардам. агар будринготон бо хеле ёшаки хушрӯ боша, мисол маззашам дигар хел меояд. баъд дӯстони азиз, иҷа чира будринга намак мекунему. хай ҳар одам ҳар хел, мисол як хел одам кам намак мехӯрад, як хел одам камтар намакша бисёр мекунад. ман кам намак мехӯрам. шумо мисол мувофиқи бихтон намак кунем, будринготона намак мекунем ва як тарафам хел мемонем. чира гӯшти ман намак кардагӣ буд. гӯштам намак кардагӣ буд. ман намак накардам. иҷао чи мурч дохтам, навор накардам. мурч дохтан ман чи гӯшта мурч дохтаму мисол хай ба хоҳиши дили худтон чанқа мисол медӯзед. тез мехӯред, тез намехӯред. ва чи мисол ранги маринавад мекувему. роғана бисёр намегирем. гӯштомона вақте ки дар дег дохтем, гӯшто чӣ мешаванд? ов пайдо мекунанд. алови пазда мемонем. мисол то ҳамо овеш ки мисол ай худаш сок пайдо кардагия, то ҳамо сокаш қоқ шидана мо гӯшта сирх мекунем. чи ба вақте ки гӯштмон диде ки мисол сокш тамом шид, ови дегтон қоқ шидааст, шумо чеснока медӯзе. баъди чеснок мисол як ду бор таф доданда пиёза медӯзе. пиёз камтар сирхтар шид. баъд болгарскира вақте ки дохтем як ду бор таф метиҳему, аловша мекушем. чи соеви соус медозем. баъд бодрингомона мегирем. ӯ бодринг ов мешкояд. овша мепартовем.
ма навор накардагим овуша партофтанша шумо овуша партови ови бодринга. баъд чӣ хеле ки дар навор дидесе помидора медозем болои бодринга, айболош зелен, пиёз, укроп. ма укроп надоштум, заморозит кардагӣ доштум, барои ҳамқара надохтам укроп. чанд қас зеленаш бисёр бошад, бо ҳам хушхир мешавад. баъд паприка, ма паприка надоштум. шумо паприка бидозе, бо цветаш камтар сархҷа меояд, бисёри бад не. ва дӯстони азиз, айболои помидор мисол чира зелена, баъд як қошиқи калон нева, як қошиқи калон камтар уксус медозем. баъд айболош ами гӯшти сирхкарадимона мисол чапа мекунем, баъд мекӯвем, худ шурӯъ мекӯвем. агар амихе мисол салата тайёр куниву 4-5 соат ёки шав беста пагаҳ-18 мисол бихӯрӣ, бо ҳами маззаш аҷоиботи олам меояд. охир ба хӯрданаш сер наметунӣ. агар як карзончаам кунедӣ, ами оилаи худат қатӣ да 1-6 мехӯриш. баъд дӯстони азиз, тайёр карде, ҳатман комментарияда бинависе ки тайёр карде ё не. баъд маззаша лекин маззаша 100% гарантиш қатӣ метим ки маззаш аҷоиб будай. ҳамада маъқул мешавад ин салат. баъд дӯстони азиз, чи бисёр нависанд комментарияда ки мақсад ҳами салата рецептша. ба фикрам ки уже ҳамаи наворомда ма мегӯм ки маззам набуда, оператсия кардам, баъди оператсия хона меҳмон дуробуро мисол бо ман мисол поликлиника мерафтам, барои ҳамон қара натонистам мисол навор карда ҳами салата. насиб иншааллоҳ бо салати чира айдилкарама навор мекунам. хушрӯ шумо да мисол нишон метим. шумо метавонед ки барои хонавдагии худона тайёр кунед. даҳанотон бамазза, ҳам фарзандо хурсанд, ҳам шавҳар хурсанд. анам хеле дӯстони азиз. баъд дӯстони азиз, ман дар ахири навор компанияи Атомира реклама кардагиём. кадоме ки хоҳишмандай метавонад ки дар номерои ман занг бизана. ман Атомида кор дуромадагиём. насиб иншааллоҳ ҳама каса ранги апа хоҳар дар компанияи Атоми кор мекунем. иншааллоҳ ки мо ҳам мисол ойликҳои калон мегирем. иҷа бисёр духтаро ҳастанд ки мисол моҳушда 300,000, 150,000, ай 300,000 зиёд ойлик мегиранд. ин компанияи Атоми чия ранги официально мисол корда қабул мекунад. ҳар моҳ ойлик мегирӣ, ҳар моҳ не, 2 ҳафта пас. иҷа товарооборот нестай. мисол ами 6 моҳда як бор 2000 рублда худада харид мекунӣ. фарқ надорад. ин компанияи Атоми ҳамаи чӣ дорад. мисол ҳам средстваҳо дорад, ҳам доруҳои табиӣ дорад барои саломатӣ, бумагаҳо дорад, порошокҳо дорад, средстваҳо дорад, шампунҳо дорад, витаминҳо дорад, бисёр чизҳо дорад. мисол шумо метавонед ки барои хонаи худтона, ман бо 100% боварӣ дорам ки вақте ки шумо барои худтона хариде, барои хонаи худтона мисол ёру дӯстотунда, хешу таборотунда, падару модаротунда мисол шумо мегӣ ки ҳамин чиз дар ҳақиқат фоиданок будааст. чӣ хеле ки
як наворум дар ба фикрам нишон додагим зубнаи паста ма харидагим ай атоми. Ман вақте ки дандонома мешуштум чӣ мешид, ай дандоном хун меомадак. Ина як ҳафта зиёд шид ма ай ҳами зубнаи пастаи атоми истифода бурдестам, дандоном хун наомадестай. мисол шумоам баъд вақте ки кор карде баъд ҳамаро тавсия медиҳед ки дар ҳақиқат ҳамин маҳсулот нағз будааст. мисол ба ҳамун ёру дӯстои шумо, хешу таброи шумо ҳам чӣ мехаранд. ба ҳамхели мисол ҳамахел шумо дар командатон одам ҷамъ мекунед. ай ҳисоби командатон шумо ойликда мебуроед ва иҷа балот намесӯзад. мисол ҳар моҳ харид намекунӣ. анам хеле дӯстони азиз, хеле нақати шумо гап задам, салатам тайёр кардам. салати мо ина ҳам хеле омадак. ҳатман шумо ҳам тайёр кунед. иншаалло ки шумода маъқул мешавад. дӯстони азиз, дар навори гузаштам бисёр дастгирӣ карде, навора тамошо карде, дар ҳаққи ҷиянчаи ман дуо карде. худои шумо рӯзӣ боша, ҳазор раҳмати худо. шуморо амни худои таоло кадоме ки фарзанд надорад соҳиби ҳамхе фарзанд кунад, амихе хонатонда хушиву хушбахтӣ боша ҳама вақт. бо будан суханои мисол комментариҳое ки безеб ма ӯро аҳамият наметим. мада дар ҳаёти зиндагим ҳамин шавҳару мара ҳичи нага, ма дига комментариҳоро аҳамият наметим. чанд қа комментария бинависе, ма бо ҳамқа мотиватсия мегирам. анам хеле дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо ки шумо навораи мара тамошо мекунед. дастгирии шумо, пешравии ман бо ман ҳаракат мекунам ки чизеро ки метонам барои шумо навор кунам. мисол бо шумо агар натонед, метонед ки ҳамихели чизо хонаи худтонда тайёр кунед. хайр дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо. то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед. ва ғайр аз ин $1 миллион. якум саволе ки аз ҳама зиёд дода мешавад ин аст: дар ин ширкат чӣ қадар пул кор карда метавонед? дар ин ширкат шумо бо ду роҳ музд гирифта метавонед. якум ба тариқи баллҳо, дуюм ба тариқи унвон гирифтан, яъне звание гирифтан. биёед аввал дида мебароем ки баллро аз куҷо мегирем. дар ширкати атомӣ ҳамаи маҳсулот бо худ балл дорад. вақте ки мо яке аз онҳоро харид мекунем, балли ӯ дар кабинети шахсии мо сабт мешавад ва ҳеҷ гоҳ намесӯзад. барои мисол, ин набори шампун ва кондитсионер. баллаш кифоя аст ки мо корро оғоз кунем ва ҳар моҳ аз сари нав харид накунем. баъд аз ин, вақте ки аз зери гурӯҳи шумо низ харид мешавад ва балли лозима ҷамъ мешавад, шумо як маротиба музд мегиред $25. шумо метавонед ки ин муздро дар як ҳафта 7 маротиба гиред, яъне ҳар рӯз $25 кор кунед, яъне 250 сомон. агар хоҳед ки $25 не, балки $70 кор кунед, бояд балли шахсии худро 300 000 кунед. ин рафта мерасад то $1400, яъне шумо метавонед ки ҳар рӯз дар хона нишаста $1400 кор кунед. ин якум роҳи музд кор кардан буд дар ширкати атомӣ. дуюм роҳаш бошад ба тариқи звание гирифтан мебошад ки 7 звание аст дар ширкати атомӣ. якум звание мастер продаж ном дорад ки то $2000 кор мекунад. ҳамин хел рафта то империал мастер мерасад ки дар моҳ метавонед $50000 кор кунед. ширкати атомӣ ғайр аз музд барои коргаронаш тӯҳфаҳои бениҳоят гаронарзиш тӯҳфа мекунад. якум зина ки мастер продаж аст, ғайр аз музди худ шумо тӯҳфа мегиред хемахем, evening care ва skin care. бриллиантови мастер дуюм зина низ ин тӯҳфаҳоро мегирад ва ғайр аз ӯ ноутбук. шаронский роза низ тӯҳфа мегирад саёҳат барои 2 нафар ва премия $2000. стар мастер бошад тӯҳфа мегирад саёҳат барои 4 нафар тӯли 4 рӯз ва премия $10,000. роял мастер тӯҳфа мегирад саёҳат барои 4 нафар тӯли 11 рӯз. инчунин арендаи мошини бизнес класс агар лозим набошад, метавонед иваз кунед ва дар ҷояш мукофоти пулӣ гиред. ғайр аз ӯ карта мегирад ки дар дохилаш $2000 аст, боз $50,000 премия. краун мастер мегирад тӯҳфа барои 4 нафар саёҳат ба кишварҳои гуногун тӯли 11 рӯз. инчунин ба ӯ тӯҳфа дода мешавад мошин ки нархаш $64000 аст,
карта ки дар дохилаш $5000 аст ва ғайр аз ӯ $300,000 туҳфа. охирон зина ин империал мастер мебошад ки ҳамаи мо барои ӯ кӯшиш мекунем. дар ин зина ба шумо дода мешавад туҳфа сайёҳат барои 4 нафар тӯли 11 рӯз ба кишварҳои гуногун. инчунин мошин туҳфа карда мешавад, ронандаи шахсӣ ва ассистенти шахсӣ, офиси бепул ки 165 метри квадратӣ аст, карта ки дар дохилаш $10,000 аст фақат барои сарф кардан.